бачаҳо я маслиҳат я пранк мекунем я мақсад маслиҳат мекунем хумон донишманд я одами приколни хумон я моҳире дар дастмон мегирем ҷунам куллахез мекунем озерда дурун я моҳӣ гирифта мебироем вай меоям мегӯем ки ҳамин мо задем я моҳӣ гирифта биромадем там бо парку моҳӣ мебирори алвай мепара мебирори бемоҳӣ мебирори прикол мекунем диди мо моҳӣ гирифта дига дар гап мезанем ша дига хумонда гап намеова ани хел прикол мекунем ша фаҳмиде бачо давай амаро биё намегин давай бачо мо ичо бозӣ кардасем бачо ма ҳозир нами оду хез мекунам айта ё я моҳӣ мегирам метонем шумо ҳам ту тонисти мо ҳам метонем ҳам ту метони ки мо ҳам метонем ҳам ту метони мо ҳам метонем значит ман хез мекунам ман я моҳӣ мегирам мебирам ду ташко гарант вой ма дорам моҳитада осон нагирифтам бугу ҳопа ина якта гирифтум биромадам ина нигоҳ моҳида якта гирифтум биромадам навбати магане навбати ман шумо куҷо қапӣ геште навбати ман куба пар Hey na tay olda hey na tay olda қапи нуна нигоҳ қапи қапи ди тамом вай ё навбати тишида навбати нигоҳ коид намеёй вообще хески фаҳмеди моҳӣ нам биро намонаи гумши гумшид моҳӣ нам биро гумшиди 20 минут чиди айтаи об набиромад кучур рафт нигоҳ кунед бача нест охир нест яън ҷода наметавонад бача 20 минут чидестаи одам пайдо шид омадеста бача чӣ кор кардӣ як хобчаша қапидам хони моё рафтум хатишон договор кардам ҳамаша овардим ина меҳмон ака навбати меҳмон ку хес кана находи як кулчак да натони хески навбати меҳмон ҳа меҳмона бача ина чӣ гап шид меҳмон чо кардӣ чӣ гап шиде тақдири ман лодка биромад